ما 2002 Россия равира сар кардам то соли 2014 ягон сол ма бедокумент гаштагӣ нестум дар Россия. Бе чи патент ҳамаша месупоридум, налогу чизе ки буд ҳамаша. Ай соли 2014 баъде ки моро дар стройкаи райони Ступина қапидан, патенти мо частный буд. Яке мо кор кардем дар государственӣ. Барои ҳамин моро қапидан административный штраф кардам она. Бояд мо дар як статья мезадам, дуюм статья штраф буд мода. Баъд аз он моро дар ФМС дастгир карда ба муддати 3 сол аз постановления мо раис суди ноҳияи городской Ступина моро ба муддати 3 сол маҳрум карда аз чи. Баъд аз проверка уже аз 3 сол ба 5 сол рафтагӣ аст. Гирифтам уже выдворение как-то на ҳисоби депортация. 10 сутка штраф обжалование додан, ман уже дилам хунук шудагӣ буд, ман дига бостига уже бефара шуда будам ҳамин штрафу. Соли 2014 бар шаҳри Уфа пайдам ба паспорти тоҷикӣ. Вақти 6 моҳ патент қатида шаҳри Уфа гаштам, паспорти тоҷикӣ ки айбайн рафт, 1 соли дига бе паспорт, бе документ, бе патент гаштам дар шаҳри Уфа. Ман паспортма дар шаҳри Уфа загран споридам. Загранда вақти загранда споридам, айбайн 1 соли дига гузашт. Баъди 1 сол нашид суми нашид ки мо бигирем ам паспорта. Баъди 1 сол ман пул шид, рафтам паспортма гирифтам, ба Тоҷикистон баргаштам. Дар Тоҷикистон вақти санҷидам паспортма, меган 10 сол депортация 2016 то 2026. Ман аз соли 2003 Россия коркунӣ мерам. ҳам корҳои сохтмонӣ кор мекунем. ҳам документ мекардем, ҳар сол кор мекардем, корҳо нағз буд то соли 2014. Соли 2014 хеле камтар проблема шид, хеле натонистем документ карда, патент карда натонистем. барам дар ҳамун ҳолати кормандони ФМС дастгир кардан моро. барои бедокументи мо 5 соли депортация кардан. барои мо ай ҳама хоҳишмандем, ай ҳама одамое ки Россия коркунӣ мераванд, бире документ кунӣ, патент кунӣ ва озодона кор кунӣ.